Ассалому алейкум, маем шоҳ и подкасти диюми моe. Дабораи пишак метарса, амал намекна. Азбаски ма ози хушрӯи бад нақл мекунам, илтимос по-братски пешаки лайкамон сторис дам бидравам ягон чиз мора сторис ки беҳад хуб мекунӣ. Блог пеш мерава, и хеле историҳо зиёдтар мешаванд. Рафтем. Пишаки ма номаш Томае. Мо вақти нав ай испечак и тарафи қишлоқ кучидем, я пишак ёфтам аяму хонамон, чашми росташ курае, фаҳмидӣ? Хеле хирае, поли намебина карочи. Мо бароям чашми росташ гирифтем, калониш кардем, поли ҳама тенҷ раф. Аз баски ҳами хонагии бад кардем шамо, метарса, фаҳмидӣ? Ҷанг намекуна. Якум ҷанг намекуна, дуюм наметавона охи ҷанга, сеюм метарса. Ҳаму тарсаш намемона ки амал куна. Мисол дигар пишако мераванд аёҷо арӯс меованд мераванд и ба одамо ҳам дахл дорад. Ту ҳам метарсӣ пеши духтаро гапзанӣ намеравӣ. Дигар пишако мераванд уҷа қатъи ӯ ёш гап мезанад мерава, қатъи ёш ҷанг мекунад, ӯ пеши ӯш мерава, мегарда а ин не. И рӯзи дарӯз дар хона ховай зурш ба ма мераса. Ранге ки не яхел мирғако ҳастанд ку дар комментариҳо ҳақорат мекунанд. О шумо мирғакен агар ҳама одамое ки ҳақорат мекунанд. Ана ҳамхелӣ мекунад, метарса, амал намекуна. Ана ки биёи ман шумода як чиза фаҳмонам. Мегӯянд ки одаме ки метарса, ӯ уже бой додагиай. И гапа дар китоби медонед чӣ гуфтагиай? Думаи Ибогатей Наполеон хел гуфтагиай. Мегӯяд ки если ты думаешь, что проиграешь, ты уже проиграл, мегӯяд, окей? Азбаски ҳами метарса, амал намекуна, мегзарема ки дар худмон. Ман ҳам вақтҳои пештар, мисол то якум курсима метарсидам, ай духтаро, ман дар ҳақиқат метарсидам. Агар касе китобма изо накаша хондагӣ боша, ҳамунҷо ҳамаша фаҳмондагиам. Ман дар ҳақиқат метарсидам. Ту ҳам метарсӣ вақти ҳозир бин ягон чизе ки мехоҳӣ ку дар зиндагит ҳамун чиз нестай. Значит ту ай чизе метарсӣ, ай чизе амал кардан, ай ягон кас пурсидан, ай ягон чи кардан, ягон хел фикр кардан, ай карочи ман намедонам ту ай чӣ метарсӣ. Ман просто ҳам қаша гуфтаистам туда ки ман худам метарсидам ай духтаро қатъи гап задан. Ягона чизе кардам, ман ҳамура принят кардам ки ман метарсам. Баъд хондум ки чӣ хера он гап занам. Баъди вай ба як хондан ҳичи нашид, гап задан соз нашид. Рафтуму уже гап задан гирифтум. Вақти гап мезадам, дар байни ҳар гапом ай китоб дар ёдум меомад, фаҳмидӣ? И хел худ ба худ намешид. Ай китоба дар ёдум меомад, мегирифтум, иқай китоба дар даруниш гап мезадам, иқай китоба дар даруниш кор мекардам. Вообще оста ку хеле автоматӣ шидагӣ буд. Дига одамо худшон меомаданд қатъи шиносшавӣ. Ин хеле гапу чап шидагӣ буд. Гӯш кӯ, барое ки ту тарста бикушӣ, ту аввал фикр кӣ ки тарс тура ай чӣ роҳ мезана. Ҳамира дар ёдат бигӣ. Тура ай чӣ роҳ мезана. Мисол ту мехостӣ ба ягон чизи хуб бирасӣ, нарасидӣ. Як чиз дига, бисёриҳои мо ҳами бачаҳакое ҳастанд ку хеле типа ревност доранд. Ман оз мегӯм тон, ҳамун духтар дар ёли арӯсаш нест даже, не ки вақти ӯ қатъи як казига гап мезана, ида сахт мераса. Ана ки бинен ман чӣ хеле шидагӣ будам. Синфи ниҳияй дар мактаби 89 я садида мехондум ман. Ана муҷада полни беақлӣ буд да ман. Чихе мисол, ду бор я духтарака а я синфи дига дидум, фаҳмидӣ? Хай ӯ омада маъқул шуд, ман ӯда маъқул шудам. Чихе фаҳмидаистам ман? Ай ҳамун гуфти гапо якдигарам мефаҳмем, ай ҳамун нигаҳкунӣ мегӯянд ку ана мутарӣ. Имина ана мутарӣ шидагӣ буд. Ана оли ман қатъи ӯ на гап зада, на ҳичи. Вақте ки бо як бачаи дига, мисол бачаҳои калонтар дур омадан синфшон қатъиш гап задан, фаҳмидӣ? Уҷа мисол и ду каса буданд, ду бачаи дига ҳам хедир омадан гап задан, ҳамихе уҷа ҳам хеле буданд, медир омадан девонагии худшона нишон медоданд. Гап задан, мада сахт расид. Раз и қазур мебудам ман худам метавонистам равон қатъи вай гап занам. Лекин не. Чӣ ба? Барое ки метарсидам. Я бор дига мегӯм, тарс мора ай роҳ мегардонад. Ягона чиз тарсай фақат. Ту ҳозир суми зиёд кор намекунӣ, иам тарсай ки кор намекунӣ. ту метавонисти ки ягон кори